Ҳам марг бар ҷаҳони шумо низ бигзарад, ҳам равнақи замони шумо низ бигзарад. Вин буми меҳнат аз пайи он то кунад хароб, бар давлатошиёни шумо низ бигзарад. Боди хазон накбати айём ногаҳон бар боғу бӯстони шумо низ бигзарад. Оби аҷал ки ҳаст гулӯгири хосу ом, бар ҳалқу бар даҳони шумо низ бигзарад. Ай теғатон чу найза барои ситам дароз, ин тезии синони шумо низ бигзарад. Чун доди одилон ба ҷаҳон дар бақо накард, бедоди золимони шумо низ бигзарад. Дар мамлакат чу ғурриши шерон гузашту рафт, дар мамлакат чу ғурриши шерон гузашту рафт, ин авъави сагони шумо низ бигзарад. Он кас ки асп дошт ғубораш фурӯ нишаст, гарди суми харони шумо низ бигзарад. Боде ки бар замона басе шамъҳо бикушт, ҳам бар чароғдони шумо низ бигзарад. Зин корвонсарой басе корвон гузашт, ночор корвони шумо низ бигзарад. Ай муфтхӯр ба толеи масъуди хештан, то сири ахтарони шумо низ бигзарад. Ин навбат аз касон ба шумо нокасон расид, ин навбат аз касон ба шумо нокасон расид, навбат зи нокасони шумо низ бигзарад. Беш аз 2 рӯз буд аз он дигар касон, беш аз 2 рӯз буд аз они дигар касон, баъд аз 2 рӯз аз они шумо низ бигзарад. Бар тири ҷавратон зи таҳаммул сипар кунем, то сахтии камони шумо низ бигзарад. Дар боғи давлати дигарон буд муддате, ин гул зи гулистони шумо низ бигзарад. Обест истода дар ин хона молу ҷоҳ, ин оби норавони шумо низ бигзарад. Ай ту рамма супурда ба чӯпони гургтаб, ин гурги шубони шумо низ бигзарад. Пили фано ки шоҳи бақо мот ҳукми ӯст, ҳам бар пиёдагони шумо низ бигзарад. Ай дӯстон, хоҳам ки ба некӣ дуои сайф як рӯз бар забони шумо низ бигзарад. Бале, ин шеър аз Сайфи Фарғонӣ буд. Худованд раҳмату мағфираташ кунад.